салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд сар мекунем. ҳамон нафароне ки мегуфтанд Арсенал чемпион мешавад ҳамин ҷо ҳастанд. бозии шаби гузашта ин дарозтарин ҳолати нокаут буд ки 90 дақиқа идома кард. бисёр мехостем ки ин бозӣ бузург мешавад то дар таърих ёдоварӣ гардад. сулолаи чемпионҳо муқобили чанд ҷавонҳои далер ки мехостанд Арсенали бузурги 20 сол пешро баргардонанд. вақте Сити бозӣ мекард ба назар чунин мерасид ки онҳоро чизе манъ кардан наметавонад. ҳамин хелам буд, фақат зарбаҳои Ҳоланд вориди дарвоза намешуд. гӯё ки Пеп Гвардиола саҳнаи ин бозиро пешакӣ ба қавле репетитсия карда бошад ки чанд сантиметр бояд аз ҳариф дур бошӣ ва дар чанд сантиметри дигар бояд зарба бизанӣ. ана аз рӯи ҳамин ба назари ман имшаб ин бозӣ мисли футбол набуд. Қурбон Бердиев 10 сол пеш гуфта буд ки ман тактикаи Пеп Гвардиоларо мебинам ва ба худ мегӯям ки ин футбол нест, балки баскетбол аст. аммо имшаб ба Сити нигоҳ карда ба худ гуфтам ки ин UFC аст, на футбол. Де Брюйне 2 гол зад, Стоунс 1 гол зад ва Ҳоланд голи охиринро ба дарвоза ворид карду мисли роксароҳо ба мӯйҳои парешон гирди майдон ҷилва кард. дар асл Арсенал дастаи дӯстдоштаи Кевин Де Брюйне ба ҳисоб меравад. имшаб белгиягӣ 18-умин рақобаташро дар тӯли фаъолият муқобили Арсенал барпо кард ва дар ин 18 авохирӣ ӯ 8 голу 4 паси головар дорад ки Кевин дар ягон дастаи дигари дунё чунин омор надорад. чизи дигар ин аст ки ӯ ҳоло қадамҳои худро устуворона ҷониби як рекорди таърихӣ мегузорад. феълан бо фарзияи премер-лигаи Англия белгиягӣ 16 паси головар анҷом додааст ва рекорди мазкур ба худи ӯ ва Терри Анри тааллуқ дорад ки ҳарду дар як мавсим 20 асистӣ анҷом доданд. то охири мавсим ҳоло 7 рақобати дигар боқӣ мондааст ва белгиягӣ имкон дорад ки ин омори таърихиро нав намояд. ҳоланд низ дар қатори ҳамдастаи худ ба сӯи рекорди таърихӣ меравад ва ҳам аллакай рекорди дигареро нав кард. нав карданаш ҳамин ки ӯ дишаб 33-мин голи худро ба ҳадаф расонид ва аз Муҳаммад Салоҳ пеш гузашт ки мисрӣ дар як мавсим 32 гол зада буд. акнун барои ӯ як голи дигар боқӣ мондааст ки рекорди таърихиро иваз намояд. Энди Коул аз Ньюкасл соли 1994 дар премер-лигаи Англия 34 гол зада буд ва Алан Ширер дар ҳайати Блэкберн 34 гол дорад ки ҳардуи онҳо аз Эрлинг боло местанд. норвегӣ дар 7 бозии оянда имкони бузург дорад то мавқеи онҳоро дар рӯйхат танг созаду ба садри боло равад. омори аҷиби дигари футболбози мазкур ин аст ки ӯ аллакай дар ҳамин мавсим 7 паси головар анҷом додааст ки аз миёни ҳамлагарон дар ин мавсим нишондоди баландтарин дар премер-лигаи Англия аст. дар мавсимҳои қаблӣ низ аз ҳама натиҷаи беҳтарро Пол Сколз нишон дода буд ки ӯ низ 7 паси голӣ дошт. ҳатто нимҳимоятгарон аз қабили Мартин Эдегор дар ин мавсим ҷамъу ҷамъ 7 паси голӣ анҷом доданд. аз ҳисоби пасҳои голӣ фақат аз Ҳоланд 5 нафар дида пеш ҳастанд ки инҳо Кевин Де Брюйне, Букайо Сака, Леандро Тросард, Энди Робертсон ва Майкл Олисе мебошанд ки онҳо ҳамагон нимҳимоятгар, плеймейкер ва вазифаи асосиашон таъмин намудани фурсатҳои голӣ барои Ҳоланд бар ин ҳуҷумкорон аст. Арсенал омада дар охир мелангад. дар 4 бозии охир ягон ғалаба надорад ва дар ҳар бозӣ ҳадиаққал 2 гол ва зиёда аз он сар медиҳад. дар доираи рақобатҳои чанд соли охири премер-лигаи Англия Сити Арсеналро 12 бозӣ пайҳам шикаст медиҳад ки ҳисоби умумии 12 бозӣ 33-5 ба нафи шаҳриё аст. охирин маротиба Манчестер аз Арсенал замонҳои Мануэл Пелегрини дар соли 2015 шикаст хӯрда буд ки дигар 8 сол шуд шикаст додани Сити барои лондониҳо фақат орзуву ормон аст. ҳисоби умумии 7 бозии охири Сити ва Арсенал дар майдони Иттиҳод 21-4 бар суди шогирдони Гвардиола мебошад. ҳоло акнун шонси чемпионшавии Арсенал ба маротиб кам шуд ва Сити ҳамчун фаворити асосӣ унвон гирифт ки бо 2 бозии кам ҳамагӣ 2 хол аз Арсенал кам меистад. дар сурати бо ғолибият паси сар кардани 2 бозии мавқуфшуда Сити аз Арсенал 4 хол пеш мегузарад ки дигар Артета терминатор шавад фоида надорад. ёд доред ман дар бораи корти дебетии Тинкофф Блэк гуфта будам.
анакнун ин корт бо дизайни нав пайдо шуд. корти дебетии муфиди Тинкофф Блекро метавонанд шаҳрвандони хориҷӣ низ дархост кунанд. бо он шумо метавонед маблағро бе комиссия ба Тоҷикистон, Узбекистон ва дигар кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил интиқол диҳед. то 20 000 рубл дар як моҳ бе комиссия бо рақами телефон бо Арманистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Узбекистон бештар бошад 1% аз маблағи интиқол. кортро бо дизайни нав бо истифода аз линки тавсифшуда дархост кунед. корт дар саросари Русия ба шумо ройгон расонида мешавад ва шумо метавонед аз тамоми имтиёзҳои он баҳра баред. шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд кортро дархост кунанд, аммо онро танҳо дар ҳудуди Русия расонида мешавад. бартариҳои корт имконияти анҷом додани интиқоли фаврӣ то 20 000 рубл дар як моҳ, зиёда аз 20 000 рубл дар як моҳ комиссия 1% аз маблағи интиқол ҳангоми интиқол рақами телефон бе комиссия ба Қирғизистон, Тоҷикистон, Узбекистон ва Армения бо рақами телефон тавассути барнома. ба дигар кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил интиқолҳо бо рақами корти қабулкунанда дастрасанд. шумо фавран мебинед ки чӣ қадар маблағ бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ ба қабулкунанда меояд. қабулкунанда метавонад фавран пулро бе рафтан ба бонк истифода барад. ҳисоби худро тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд ройгон пур кунед. инчунин бо ин корт маош гирифтан мумкин аст. пули нақдро бе комиссия гиред. то 500 000 рубл дар банкоматҳои Тинкофф ва то 100 000 рубл дар дигар банкоматҳо, агар зиёда аз 3 000 рубл бигиред. ман дар ҷои описани силкаи онро мегузорам ва шумо даромада дархост кунед. ҳамагӣ 3 дақиқа вақтро мегирад, аммо ҳазорҳо мушкилӣ ҳал мешавад. корти дебетии Тинкофф Блек бо дизайни нави маҳдуд дар хизмати шумост ва аз ҳама бартариҳои он истифода баред. ҳамин мухлисони Реал ҳастанд. ба фикрам номи Кастеляносро шунаванд мӯи сарашон мехезад. Реал муқобили Жирона воқеан ба рӯҳияи ғолибшавӣ баромада буд. дар аввал он гуна бозӣ мекарданд ки гуфтам тамом ин Жирона торумор мешавад, аммо Валентин Кастелянос гуфтани футболбози ин даста ҳамаро қоил кард. покер яъне 4 гол зад ва исми худро дар таърихи футболи Испания навишта намуд. ӯ аввалин бозингаре дар таърихи Ла Лига гардид ки ба дарвозаи Реал дар 76 дақиқа 4 гол мезанад. Реал ба 4 голи Валентин ҳамагӣ бо 2 гол ҷавоб гардонид. баъди бозӣ футболбози аргентинӣ гуфт ки аз рӯи Месси ба ман Барселона аз Реал дида мақбултар буд. Месси кумири ман аст ва бозиҳояшро хеле дӯст медоштам. ман намедонам ӯ бозии маро муқобили Реал дид ё не, вале мо дар бораи беҳтарин бозингари дунё ҳамавақт гап мезанем. яке аз душманони дигари дастаи шоҳона аз миёни нилунориҳо Гави низ бо як ишорае дар Инстаграм мухлисони Реалро ба қавле девона кард. вақте Кастелянос покер карду бозӣ тамом шуд, ӯ дарҳол акси табассумдори худро дар сторизи Инстаграм гузошту 2 ишораи хандаи дигар илова кард ки зери шарм муҳокимаҳои зиёде ба миён омад. ҳатто мухлисони Барса ба унвони ҳама ба ҳоли Реал механдем аксияи хурдакаке ташкил намуданд. Винисиус Ҷуниор дар ин бозӣ аз аввал то охир фақат бо футболбозони ҳариф ва доварон баҳсу ҷанҷол дошту халос. ҳатто баъди бозӣ дар саҳифаи Инстаграми худ наворҳои гӯё ноадолатиҳои доваронро пахш мекард ва худро аз об хушк бароварданӣ мешуд. аммо вақте бозингарони Жирона идоракунии бозиро бар уҳда гирифтанд, дигар як қоши Анчелоти яксу, агар ҳар ду қошаш ки мепарид суде надошт. гардиши айём, бумеранг ё ба истилоҳи мардумӣ ханда харсавор ҳастанд мухлисони Барселона. баъди шикасти ҳангомавии Реал аз Жирона ки боиси хандаву масхараи мухлисони дастаи каталонӣ шуда буд, ҳаминак ҳамагӣ баъди як рӯз дастаи Барселона низ аз як дастаи камбаҳои Ла Лига шикаст хӯрд. ҳамагон гумон карданд ки Барселонаи дар Ла Лига феълан шеф бе ягон азобу машаққати зиёдатӣ Райо Валеканоро шикаст медиҳад, аммо шодиву сурури нилунориҳо баъди шикастхӯрии ҳарифашон дер идома накарду Барселона дар муқобили ин дастаи камбаҳо бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд. Барса баъди 4 бозӣ аввалин бор ба дарвозаи худ гол сар дод. то ин бозӣ дастаи Барселона 3 рақобати пайҳами худро бидуни сар додани гол пушти сар карда буд ки ин рақобатҳо муқобили дастаҳои Жирона, Хетафе ва Атлетико сурат гирифта буд. охирин дастае ки пеш аз Райо Валекано ба дарвозаи Барса гол зада буд, ин Реал Мадрид буд ки дар даври нимниҳоии ҷоми Испания яку якбора 4 голи беҷавоб ба дарвозаи Тер Штеген ворид карда буд. ҳоло чанд даври дигар боқӣ мондааст ва
вале ҳамону барса барои шикастани чанд рекорде аз қабили шумораи сар додани голҳо ба дарвозаи худ ё ғолибиятҳо дар як мавсими лалигаву чанд омори дигар қадамҳои устувор мегузорад. мегӯям дар ҳамин марҳилаи кӯтоҳ таърихи арсенал такрор нашавад, яке дастаи шоҳона аз ҳамин мавқеъ хеста чемпион шавад, чи мухлисони барса маҷбуранд ду моҳ сари худро боло набардоранд. реал мадрид ба криштиану роналду пешниҳоди аҷибе кард. ба иттилои эл насионал, роналду то абад дар арабистони саудӣ боқӣ намемонад ва аз ин хотир раҳбарияти бошгоҳи мадридӣ аз ҷумла худи флорентино перес криштиану роналдуро даъвати ҳамкорӣ кард. ин навбат роналду ба реал ба сифати футболбоз бар намегардад. гуфта мешавад ки перес бо роналду ду вазифаи кор дар реалро пешниҳод кард. яке вазифаи сафири даста, дигаре аъзои ташкилоти варзишии бошгоҳ. манбаъ мегӯяд охири мавсим баргаштани роналду зери суол меравад, чун ӯ воқеан таваҷҷӯҳи раҳбарияти бошгоҳи Ал-Наср ва дар умум лигаи футболи Арабистони Саудиро ба худ ҷалб кардааст. ӯ дар 14 бозӣ иштирок кардааш аллакай 11 гол дорад ва чизи дигаре ки метавонад роналдуро дар он ҷо нигоҳ дорад, ин шартнома ё худ маоши ҳангуфт аст, ки дар як мавсим 200 миллион евро кор мекунад. ҳатто собиқ сармураббии дастаи Ал-Наср Руди Гарсия гуфта буд, ки Роналду карьераи футболиашро дар Ал-Наср хотима бахшиданӣ нест ва бо эҳтимоли зиёд ба Аврупо бармегардад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.